салому алайкум тамошобинои азиз. ҳамин бачаҳа Каримов Сорбон соли таваллудаш 2004 дар шаҳри Ленинград, Санкт-Петербургда кору фаъолият мекард. 3 моҳ мешава беноми нишон шуда. Хонаводашон, модараш, ана тағоиёш бана алоқа буромадан. Оли ҳаминҷа номери телефоне ки мондагим, ҳамин номери телефони тағоишай. Илтимос ай ҳамаи тамошобино ҳамин видеоро я максимални дастгирӣ кинен. Баъд ҳамин бачаҳое ки дар шаҳри Санкт-Петербург ҳастен роҳӣ кинен ҳамин видеоро дар группаи бачаҳои Санкт-Петербург. Авиакаса Исмоил Тоҷик чиптаҳои ҳавопаймо ба тамоми гӯшаҳои рӯи дунёро дорад. Кадом нафареда ки чиптаи ҳавопаймо лозим боша, рақамҳои дар рӯи экран мебаромадагӣ рақамҳои авиакасаи манай. Ба дили пур метавонед занг занен, чиптаи ҳавопаймотонро харидорӣ кунед. Ҷавобгарӣ ва масъулияташ ба гардани хидмаи авиакасаи хидмаи плюсу минусшам гӯем дар кисаи хидмаи. Ба ҳамин хотир смела метавонед занг занен, муроҷиат кунед, билет харидорӣ кунед ва ба дили пур хулоса. Оиди нархи навои чиптаҳо бародарои азиз, ман таъриф намекунам ки чиптаҳои авиакасаи мо арзон аст. Аввал дига ҷоҳоро занг занен, пурсен, интирисабат кунен, ба занг занен моро пурсен бо ки ҷоеш ки арзон аст, ки ҷоеш ки ба боварӣ аст, ҳамонҷа харидорӣ кунен. Ман дигаҳода ба хилӣ намекунам. Алло нигаҳбон. Thank you.